мавзӯи дигар бо дастури роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ имрӯзҳо кормандони мақомот ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 корҳои фаҳмонидадиҳӣ мегузаронанд, зеро пешгирӣ аз табобат беҳтар аст. вобаста ба ҳамин мавзӯъ аз фаъолияти хадамотҳои шиносномадиҳӣ гузориш хоҳем дод. имрӯзҳо бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ тамоми ҳайати шахсии мақомот баҳри пешгирӣ аз ин беморие ки метавонад боиси марг ё бад шудани вазъи саломатӣ гардад чорабиниҳои ташвиқотӣ ҷиҳати баланд намудани маърифати зидди вирусии шаҳрвандон доир менамоянд. кормандони шуъбаву хадамотҳое ки дар пайи хизматрасонӣ бо аҳолӣ ҳастанду иҷрои уҳдадории хизматиашон дар алоқамандӣ бо аҳолӣ сурат мегирад, бештар дар ин самт ҳиссагузорӣ менамоянд. дар хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи суғд ҷиҳати иҷрои талаботи ситоди ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ оид ба пурзур намудани чорабиниҳои зидди эпидемиявӣ ба реҷаи ҳамарӯзаи корӣ даромада ба ҳар як шаҳрванди барои гирифтани шиноснома муроҷиаткунанда ҳатман дар хусуси беморӣ ва роҳҳои пешгирӣ аз он маълумот дода мешавад. коргузории дигари масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар самти пешгирӣ аз COVID-19 ин бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ ҷиҳати эмкунӣ ё ваксиназанӣ мебошад. зеро тавре коршиносони соҳаи тандурустӣ таъкид медоранд, роҳи муҳофизати боэътимод аз ин бемории сироятӣ ваксинатсия мебошад. ваксина хусусияти муборизабарандагӣ бар зидди коронавирусро дар организм бештар намуда эҷоди масунияти доимӣ ба COVID-19-ро таъмин менамояд. аз ин лиҳоз эмгузаронӣ барои муҳофизати саломатӣ аҳамияти калон дорад ки духтурон онро тавсия медиҳанд. бенавбат хизматрасонӣ ҳавасмандиест ки масъулини шуъбача ва гурӯҳҳои хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд нисбати шаҳрвандони гувоҳнома дар бораи гузаштан аз иммунизатсия дар даст дошта татбиқ менамоянд. илова бар ин кормандони милитсия барои пешгирӣ аз ҳузури шаҳрвандони бениқоб онҳоро бо ниқоби муҳофизатии тиббӣ таъмин менамоянд. ҳамчунин гӯшаи эълонҳои огоҳкунанда ва дигар шиёру овезаҳои ба шаҳрвандон дар хусуси пешгирӣ аз мубталошавӣ ба маризӣ маълумотдиҳанда дар даромадгоҳ ва нуқтаҳои намоёни binӯҳои маъмурӣ насб гардидааст ки то андозае дар самти пешгирӣ аз COVID-19 муфид аст. барои эмин мондан аз бемории сироятии коронавирус шаҳрвандонро зарур аст пеш аз ҳама аз ваксинатсия гузаранд ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми марказҳои саломатии қаламрави кишвар дастрас аст.